Нерӯгоҳи обию барқии Норак имрӯз дар миқёси ҷумҳурӣ аз ҷиҳати иқтидори истеҳсолӣ ҷои аввалро ишғол намуда, ҳамчун макони нур барои мардуми кишварамон хизмат мерасонад. Мавриди зикр аст, ки нерӯгоҳи мазкур бузургтарин иншооти гидроэнергетикӣ дар Осиёи Марказӣ ба шумор меравад. Нерӯгоҳ аз нӯ агрегат иборат буда, аз соли 1979 бо иқтидори пурраи 2700 мегаватт кор кардааст. Имрӯзҳо дар нерӯгоҳи барқии обии Норак лоиҳаи барқарорсозии марҳилаи ду оғоз гардида, корҳои васлу насби технологияи муосир дар агрегати якум ҷараён дорад. Бояд зикр кард, ки 3 декабри соли 2020 дар шаҳри Душанбе созишнома оид ба маблағгузорӣ лоиҳаи барқарорсозии нерӯгоҳи барқии обии Норак марҳилаи ду байни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ассотсиатсияи байналмилалии рушд ба имзо расидааст. Ҳадафи лоиҳа барқарор ва зиёд намудани иқтидори истеҳсоли шаш гидроагрегати нерӯгоҳи барқии обии Норак ва баланд бардоштани самаранокии онҳо мебошад. Дар натиҷаи татбиқи лоиҳаи барқарорсозии нерӯгоҳи барқии обии Норак иқтидори лоиҳавии нерӯгоҳ аз 3000 ба 3300 мегаватт бардошта шуда, дар маҷмӯъ бо назардошти тавоноии барқароршаванда иқтидори истеҳсоли нерӯи барқ дар нерӯгоҳ 700 мегаватт зиёд, сатҳу сифати хизматрасонӣ дар нерӯгоҳ беҳтар ва таъминоти нерӯи барқ дар кишвар ба таври назаррас баланд хоҳад гардид. Аз моҳи январи соли 2019 сар карда таҷдиди нерӯгоҳ сар шудааст. Таҷдид аз чор пакет иборат буда, ширкати Андрес Гидро дар доираи пакети як таҷдиди нӯҳ гидроагрегат ва таҷҳизотҳои асосӣ ва ёрирасониро ба уҳда дорад. Ширкати Тоҷик Гидроэлектромонтаж дар доираи пакети ду бехатарии сарбанд ва корҳои сохтмониро ба уҳда дорад. Ширкати Синохайдро Ҷумҳурии Чин бошад, дар доираи пакети се таҷҳизотҳои гидромеханикиро ба уҳда дорад. Ширкати Тоҷик Гидроэлектромонтаж дар доираи пакети чор бошад, таҷҳизияи автотрансформаторҳо ва таҷҳизотҳои дастгоҳҳои тақсимоти кушодаи 220-ро ба уҳда дорад. Муҳлати умумии татбиқи лоиҳа 10 солро дар бар гирифта, бо дар назардошти дастрасии маблағҳо лоиҳа дар ду марҳила амалӣ хоҳад шуд. Қисмати якуми лоиҳа аз чор қисм: иваз намудани се адад агрегат ва таҷҳизоти ёрирасони онҳо, иваз намудани трансформаторҳо ва таъмини бехатарии сатҳ иборат буда, муҳлати татбиқи он давоми 5 сол, солҳои 2019-2023 пешбинӣ гардидааст. Марҳилаи дуюми лоиҳа таҷдиди шаш агрегати боқимонда ва дастгоҳҳои ёрирасони нерӯгоҳро дар бар гирифта, он давоми 5 сол, солҳои 2024-2028 татбиқ хоҳад гардид. Тоҷикистон манбаи асосии нерӯистеҳсолкунанда мебошад. Дар Тоҷикистон 10-15 нерӯгоҳи барқи обии калон вуҷуд дорад. Мо дар асоси шартномае, ки аз тарафи Ҷумҳурии Олмон имзо шудааст, фаъолият мекунем. Роғун низ яке аз шарикони асосии мост. Фикр мекунам, ки дар оянда Тоҷикистон калонтарин истеҳсолкунандаи барқи обӣ дар Осиёи Миёна хоҳад шуд. Tajikistan very soon is going to become a major leader in production of energy. Бояд гуфт, ки дар вақти амалисозии лоиҳа ҷиҳати таҷдиди босамари агрегатҳои нерӯгоҳи барқии обии Норак пудратчиён аз техникаву технологияи муосири ҷаҳонӣ истифода мебаранд. Аз рӯи маълумот, баъди анҷоми корҳои таҷдиду навсозӣ тамоми системаи нерӯгоҳ бо технологияи навтарин ва пешрафтаи соҳа иваз карда мешаванд. Дар нерӯгоҳи обии барқи Норак якумин генераторро мо сар кардем ҷамъоваришро. То охири ҳамин сол ба анҷом расонда, гидроагрегати рақами яки нерӯгоҳи обии барқи Норакро ба кор меандозем. Мо 3 моҳ қабл сар кардем ҷамъоварии статори генераторро. Баъд аз як якним моҳ баъд статорро мо ба итмом расонида, шурӯъ мекунем ба қисми даврзанандаи генератор, ротор. Таҷҳизоти асосии агрегатҳо дар корхонаҳои истеҳсолкунандаи Аврупо, аз ҷумла дар давлатҳои Швейтсария, Франсия, Италия, Германия, Полша ва Испания истеҳсол ва ба ҷумҳурӣ таҳвил ва васлу насб карда мешавад. Тибқи иттилоот, дар ин нерӯгоҳ марҳила ба марҳила ҳамаи агрегатҳо таҷзия шуда, навсозӣ мегарданд. Айни замон корҳои таъмиру таҷдид дар агрегати рақами ҳафтум бо маром идома дорад. Вобаста ба бартараф намудани нуқсон дар қисмати гидротурбинаи гидроагрегати номри ҳафти нерӯгоҳи Норак аз ҷониби мутахассисони ҷамъияти саҳомии кушодаи Тоҷиксгем дар гидроагрегати номри ҳафт таъмир гузаронида шуд. Таъмир ба пуррагӣ аз ҷониби мутахассисони ширкати мо гузаронида шуда, таҳти назорати доимии муҳандис назоратгар аз ҷамъияти саҳомии Турбоатоми Украина гузаронида шуд. Таъмир бо сифати баланд гузаронида шуда. Тамоми қисматҳои гидротурбина ба пуррагӣ таҷзия карда шуда, дар онҳо корҳои барқарорсозонӣ гузаронида шуд ва аз нав корҳои васлу насб гузаронида шуданд. Таъмир дар марҳилаи анҷомёбӣ қарор дошта, рӯзҳои наздик ба корандозии гидроагрегати мазкур ба нақша гирифта шудааст. Басомади энергосистемаи Тоҷикистон аз маркази танзимгарии нерӯгоҳ тавассути дастгоҳҳои махсус идора гардида, дар ин ҷо басомади қувваи ҷараён, шиддати зеристгоҳи 220 500 киловата, тавоноии пурраи агрегатҳо ба таври шабонарӯзӣ назорат карда мешавад. Басомади энергосистемаи Тоҷикистон аз худи ҳамин нерӯгоҳ идора карда мешавад. Нозукии ҳамин мо аст, ки ҳамин басомата мо таҳти назорат гирем, ҳама вақт як хел қапида тавонем. Ба воситаи компютерҳо мо тарзи кори ҳар як зеристгоҳа, хатҳои барқӣ интиқолшавандаро таҳти назорат мегирем. Дар ин ҷо мо ҳам шиддатшона, ҳам ҷараёншона, ҳам тавоноишона ҳар як соат, ҳам системаи идоракунии худи ҳамин зеристгоҳи 220 500 киловолт, яъне тарзи хомӯш кардан, васл кардани васлакҳо тариқи ҳамин компютерҳо истифода бурда мешавад. Обанбори Норак обанбори танзими солона ба ҳисоб рафта, аз саргаи Дарғо дар масофаи 75 километр тӯл кашидааст. Ҳаҷми обанбор 10,5 километри мукааб буда, 4,5 километри мукааби он барои истеҳсоли нерӯи барқ дар давраи тирамоҳу зимистон истифода бурда мешавад. Дарғоти нерӯгоҳ маҷмӯаи гидротехникии санги гилӣ буда, бо баландии 300 метр имрӯз дар ҷаҳон баландтарин дарғоти сангу гилӣ ба шумор меравад. Ба гуфти масъулини нерӯгоҳи барқии обии Норак, марҳила ба марҳила ҳамаи гидроагрегатҳо ба воситаи дастгоҳҳои асосию ёрирасон таҷзияву навсозӣ мешаванд, ки мувофиқи қоидаҳои амалкунандаи системаи энергетикӣ лозим мебошад.